гузаргоҳи достук дар марзи миёни ӯзбакистону қирғизистон баъди як рӯзи сафари раисҷумҳур Шавкат Мирзиёев ба Бишкек расман ифтитоҳ шуд. мақомоти ду тараф рӯзи 6 сентябр гуфтанд ки ифтитоҳи гузаргоҳ имкон медиҳад сокинони навоҳии наздимарзӣ бидуни пешниҳоди телеграмма ба минтақаҳои якдигар сафар кунанд. дар гузашта мардуми навоҳии наздимарзӣ барои рафтан ба хонаи наздиконашон дар ӯзбакистон ба телеграмма барои тӯй ё дафн ниёз доштанд. шӯҳратбек Абдураҳмонов волии Андиҷони Ӯзбакистон ҳам хитоб ба садҳо шаҳрванди Қирғизистон ки дар ин маросим ҷамъ омада буданд гуфт рӯзҳои наздик метавонед бидуни мушкил марзро бигузаред, ҳамааш боз хоҳад буд. Дуйшенбек Зилалиев муовини нахуствазири Қирғизистон дар маросими ифтитоҳи гузаргоҳи Достук гуфт чизе бо номи телеграмма белохира фаромӯш хоҳад шуд. ин гузаргоҳ ҳамагӣ баъди як рӯзи сафари расмии Шавкат Мирзиёев раисҷумҳури Ӯзбакистон ба Қирғизистон ифтитоҳ шуд. Мирзиёев рӯзи 5 сентябр дар Бишкек гуфт дар мулоқот ӯ бо Алмосбек Отамбоев раисҷумҳури Қирғизистон масъалаи марз ва гузаргоҳҳои сарҳадӣ низ баррасӣ шуданд. аз ҷумла ӯ гуфт тақрибан 20-25 дақиқа телевизиони Қирғизистонро тамошо кардам. мардум мегӯянд ки наход баъди сафари президенти Ӯзбакистон мо тавонем мисли пешина ба Андиҷон биравем, наход ин кор имконпазир бошад. ман мехоҳам бигӯям ки бале имконпазир аст, гуфт раҳбари ин кишвар.